Салом тамошобинони гиромӣ. Салом, хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯз рӯзи истироҳатии ман аст ва ман бо ҳамсарам мехоҳем гамбургер тайёр кунем. Маҳсулот барои гамбургери мо ба мо лозим аст ана ҳамин намуд булочкаҳо. Ин булочкаҳоро ман аллакай тайёр кардам. Панир, ана ҳамин намуд барги карам, помидор ва бодаринг лозим аст. Барои тайёр кардани котлет ба мо лозим аст 1 дона пиёз, гӯшти қима кардашуда, 1 дона тухм, мурч ва намак. Ва боз барои мо 1 дона картошка, майонез ва кетчуп лозим аст. Худаш сар мекунем набошад? Ман аз майда кардани пиёз сар мекунам. Ман бошад картошкаро майда карда сурх мекунам. Тамошобинони гиромӣ, пас аз реза кардани пиёзро ба гӯшт мерезем. Акнун тамошобинони гиромӣ каме намак мезанем ва мурч мезанем. Пас аз намак ва мурч задан 1 дона тухмро мегирему дар даруни гӯшти қима кардашуда меандозем ва ҳамаи инро омехта мекунем. Тамошобинони гиромӣ, ман бошад картошкаро майда кардам. Акнун картошкаро ба ягон коса мегирем ва ҳатман картошкаро дар аввал мешӯем ки то ки картошкаи мо ҳам болаззат шавад ва зебо шавад. Хуб, акнун ба картошкаҳо каме намак мепошем. Акнун картошкаҳоро дар равғани таспон сурх мекунем. То сурх шудани картошка мо котлетаро тайёр мекунем. ранги ошкор бигид. Мана тамошобинони гиромӣ, ин котлетаи ман, а котлетаи ҳамсарам бошад, ай ман калом аст. Майда ҳайк. Пиёзро чошид бош. Штам мегирад. Домашние. Котлетаи хонагӣ. Барои ҳамин сергӯш несеркус шудем. Як дига мешавад. Ин калони барои нормально мезанемш. Ҳамеш тоса мегирем. Да, калони бад мешавад. Хатер мекунам. Гирем шафи. тамошобинони гиромӣ, котлетаҳоя тайёр кардем. Акнун як тайта мегирему ба рӯған мегзорем ва аз ду тарафаш сурх мекунем. Кани бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. тамошобинони гиромӣ, картошкаро сурх кардем, котлетаро аз ду тараф сурх кардем. Акнун мегузарем ба майда кардани помидор ва бодаринг. Панирро низ майда мекунем. Ва шурӯъ мекунем. Ман ба фикрам аз помидор сар мекунам. Ман бошад бодарингро майда мекунам. тамошобинони гиромӣ, помидор, бодаринг ва панирро майда кардем. Акнун мегузарем ба чиндани гамбургер. тамошобинони гиромӣ, гамбургерро мечинем. Акнун аввал котлетаро мегузорем, баъдан листя салата мегузорем. Барги карамро мегузорем. Аз болои барги карам помидор, аз болои помидор бодарингро мегузорем.
пас аз подарингро гузоштан аз болаш панирро мегузорему, як тараф мемонем. Акнун ба дохили булочка аз болаш не, аз дигар тарафаш майонез мешавтем ва каме кетчуп амин тавр. Ва аз болое ки гамбургер тайёр кардем, аз болаш мегирему, анхем мемонем. Мана тамошобинони гиромӣ, ин номаш домашний гамбургер. Опа. Шумо соусшо бисёр кардем. Сочный мешадем. Нишонсем канем. Мана тамошобинони гиромӣ, Тайёр шуд. тайёр шуд дудонаш. Камтар дам гирад, мехӯремаш ба. Бинед тамошобинони гиромӣ. Котлет мегузорем, листья салата, як дона помидор, бодаринг, панир ва чхеле ки гуфта будем дар боло, майонез мешапем Камта. ва соус. Кетчуп. Аниқтараш кетчуп ва аз болоаш мегузорем. Мани номаш таҷикский домашний гамбургер. тамошобинони гиромӣ, гамбургерҳои мо ҳам тайёр шуданд. Шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. Хайр, то дидори оянда. Дар паноҳи худо бошед.